Телефонҳо инак яка дига омадан, аймо сета телефон харидорӣ кардан. Телефони Redmi Note 13 ва дута телефони A2 Plus. Телефонҳои бюджетнира барои хонагиро гирифта, барои падара ва фикр барои модара гирифтагиай ва бахча та телефони Redmi Note 13 гирифтагиай. Хоб, боз мебинем, ки подаркҳои бародармон чӣ чизо мебурад. Ин ака ба Redmi A2 Plus та подарка бикушоем инҷа. Як табиги, хоб, мекушоем ва подаркаш чӣ мебурад. Так. Подаркаи бародармон буромад якта калонкаи барафон, як калонкаи барафон буте. Хуб, анака барои подаркаи ада плюси дуюмги шабги бурад ятайга. Хуб, мекушоем. Ай подаркаи дуюмаш буромад якта массажёр, якта массажёр биёр, як массажёри 4 ба 1 буромад. Ба подаркаи навбатимон ай Redmi Note 12, ина ака, Note 13, бахшиш, биги яка подарката. Хоб, хеле акаш бикон меша, 13 12 мегем, 12 13 мегем. Хоб, мекушем, яке подаркаш биромад. Ай подаркаи сеюмгишам подаркаш биромад барафон, якта калонкаи барафон. Ин бародармон се телефон хардан. Чӣ хел дидесен, гарантии талон ҳамаша чот карда наистагӣ мондагӣ ва се телефон гирифтан, соҳиби се подарка шудан: якта калонка, дута калонка ва соҳиби якта массажёр. Ака, чӣ гуфтани даи подписчикои мо? Мақсад биён, телефоно бюджети ҳар мақсад арзон. Хуб, гап нест, брат, хуб, гап нест. Ҳам вали телефон подарка гирифти ё ки барои ягон онлайн дига гирифтагӣ? Не, подарка. Подарка барои кира? Ба падару модар. А дуруст гуфтада. Бо ман гуфтам, ой, ба он кас на ки э не, дурӯғ, бо падару модар дар Тоҷикистон иҷозат накунад, ки бачаон телефон оварда, яке набарада. Подарка буда, подарка туғри буда. Гап нест, брат, о шавад, аз нарх истифода кунед. Боз мегирем, упаковкаш мекунем, мегири, чин газ рои шумо мекунӣ.